Салом алейкум, дӯстони азиз. Ина мо дар квартираем. Ҳозир иҷо дар уборка мекунем. Хай, ма мактаб рафтаистам, очаш кучи папаш уборка кадастиян. Видео снимать кадест. Ина мо кам кам ёрдам кардастем кучи видео. Баъд, дӯстони азиз, ма, Фариза, Фарик раҳмат мегем барои комментариҳои хубтон, барои дуои хубтон. Ина хай, Фариза дар иҷа. Акас чи? Давай. Ина ҳоли дар квартираем. Хай, квартира из зура, да? Квартираи Калон, калон. Калон. Фариза. Хеле бест, хеле бест. Барои ту. Хай, ма дар квартира маъқул шид, калоне, хушрӯай. Фарида, чӣ хеле шид? Ну, квартира калонная, да, на самом деле очень большая. Мне понравился коридор. Вот эта детская комната мне понравилась, то, что тут вот есть стол специально для нас как раз. Вот шкаф тоже. Вот Фариза здесь на этот стол. Кстати, вот второй стул, как раз нам нужен был второй стул. У нас есть кресло и вот еще один стул, чтобы мы занимались вдвоем с Соней. Вот Хай, такие. Оли, дӯстони азиз, иҷо дар кам кам шумай, барои чӣ ки папаш Да. Папа кадесте, пылесос. Пылесос кадесте. Хай. Ну, хушрӯай. Да, квартира. Так что, и да, дорогие друзья, Соня, Азиз, спасибо вам за комментарии, за дуо, которые вы писали в комментариях, за ваши молитвы. Вот ваши молитвы сработали, друзья. Вот мы сейчас вот в этой квартире нашли эту квартиру. Спасибо вам огромное за поддержку. Мы читаем ваши комментарии. Очень приятно, когда вы пишете эти комментарии. Огромное вам спасибо. Я даже не знаю, как выразить благодарность. Вот просто от всего сердца спасибо вам, то, что поддерживаете нас, подписывайтесь, со своими друзьями делитесь, постоянно с нами в эфирах там. Огромное вам спасибо, друзья. Мы будем делать еще больше роликов вместе с Соней. Вот, мы уже постепенно активно начинаем ролики с ней создавать, ну, сниматься в роликах. Так что будет еще больше роликов с нами, так что обязательно не пропускайте. Вы все просите, чтобы мы с Соней снимали видео. В комментариях очень много пишут, чтобы, вот, типа, где Соня, где Фарик. Вот мы сейчас уже скоро начнем, вот еще новая квартира. Так что, ну, мы будем Новая спокойно, жизнь, да, новая квартира. Будем спокойно снимать видео и выкладывать на канал. Так что нас будет еще больше в этом месяце, и вообще дальше нас будет больше. Так что, дорогие друзья, не пропускайте наши ролики. Фариза убежала. Дӯстони азиз, самый главный шки барои Фарик оинаи калон. Дӯстони азиз, ҳоли ба мо ма да машин кам кам видео кардагиюм, Фариза рақс кадай ва хай мемонем, агар шид. А Фариза, кани гитара? Вот такие дела, дорогие друзья. Вот так, дорогие друзья, мы хотим еще сказать то, что сейчас роликов, ну, с роликами немного беда будет, ну, потому что пока переезд, пока вот эта вся уборка, но мы вот с Соней будем понемногу снимать ролики. Пока что папа вместе у нас с мачехой, они будут заниматься квартирой. Мы пока понемногу будем снимать ролики, и вот вы будете чаще нас видеть, еще больше, так что обязательно не пропускайте. Мы вместе с Соней будем для вас готовить ролики. Вот. Надеюсь, вы ждете. Ну, конечно, все ждут уже. Все в комментариях там пишут, чтобы мы с Соней засняли что-нибудь. И вот. Хай, дӯстони азиз, мана дер чиса уже мактаб да. А, да, надо. Я уже надо идти в школу. Ну вот, дорогие друзья, спасибо вам еще раз огромное за вашу поддержку, за ваши подписки, лайки, за ваши молитвы. Мы очень сильно благодарны вам за поддержку и Духтар муҳаҷир. Ну, это бандитка, бандитка, как папа говорит. Вот, дорогие друзья. Ну что ж, мы тогда... Соне нужно идти уже в школу. Так что... Всем пока. Да, не пропускайте наши следующие ролики. Обязательно, обязательно мы вместе с Соней там будем. Так что все. И Фариза. Втроем Хай. будем на гитарах играть. Як бори дигарам салому алайкум, дӯстони азиз. Мо ҳамирӯза квартираи снимать кардагӣ, дина пул роҳӣ кардем, бо хай гашта имрӯз обратно роҳӣ кард. Хай, эфир дидед, чӣ хеле шид, чӣ гап шид, ҳамаша худтон фаҳмидед. Обратно роҳӣ кард. Хай, ба хесем омадем. Айдине то имрӯза хай як 400 сомон расход кардем да. Хай, пули перевод, пули такси, пулю рафта омаданмон, плюс и қадар вақтмон рафт. Хай, беғарз ав 400 сомон. Баъд навистем ки навистум ки хай, тахминан ту одамгарӣ наздик набудӣ, ноодам будӣ, хеле рафтор кардӣ, гуфтум да. Баъд вай да ответ медонед, чӣ навистай? Ответ да кани будро ватсап. Бо майли рой кардагӣ, мадам рой кардай ох. О, да ответ навистай, бумоншад баланд. Ина ҳоли гӯш кунед. Не человек, это ты. Я думала, что ты мужик. Ты вообще тряпка, подкаблучник. Я тебе сказала, как будет. Должны были просто прийти и посмотреть. Если я молчу, это не значит, что я не могу тебе в ответ ответить, блогеры несчастные. Спасибо скажи, что ты на моей квартире наварился. Вон сколько просмотров, посмотри и радуйся. Вот тебе прибыль. Потерял он, видите ли, 400 сомон. А мне с какого хера? Несчастный блогер. Свою сучку там заткни. Я вообще могу на вас в суд подать за то, что вы, используя мою квартиру, делаете бабки. Понятно? Если этого видео не будет, имей в виду, что я подаю в суд на вас. У меня данные твоей жены есть. Инам хеле, дӯстони азиз, гуфтае ки аку шумо блогери нишастнед, ана агар ҳам видеоро удалить накунед, мо дар суд метиҳем. Магарам аи Тахмина тарсида бигардем. Тахмина, если ты меня слышишь, ты в суд подашь или кем, кому хочешь, тому подай. Я тебе прямо вот, я тебе по телефону сказал и сейчас скажу прямо. Вот ты мне все равно, по-любому ты меня слышишь. Без разницы, ты кому подаешь. У меня все доказательства есть. Все договоры, все есть. Да, то, что данный паспорт моей жене у тебя, это ничего не имеет значения. Я могу и свой данный тебе отправить. А бо вай фикр карда, ки мо хонааш рафтем, ба просмотри мо хушур шуда. Аммо ма як ду гап бугум, гуфтумша, хай, шаварам намонда, мара бо ҳарчи ҷа нависта роҳӣ кардаю, не ки хай, хеле зиқ шидиму, не ки намедонам, хай, чӣ бугум та. Мо ма ҳамун эфир, ҳамин видеои мара пеш, як видео пеша биби, ма чӣ гуфтагиум та? Ма гуфтагиум, қазанаки нағз буда, дилкушод буда, а як хел одамои мардакода соз буда, гуфтам. Ма куҷо медонам, ин рӯз омада худаш ихел ҳаққора шапак мекунем онаву. Бо ма мо ҳичи нагуфтем та, мо гуфтем, ки ҳамун қапул мо да ай мо рафта. Ина мо хумон ами шуморо фаҳмонда будем, ки мо дар чӣ хеле ҳолат зиндагӣ мекунем мо. Короче, конкретно ку свинья и в Африке свинья. Мо итак, мо агар паспорти ма дар дастам боша, дар даниёи ма дар дастам боша, ҳусни хати ӯ занак дар дасти мо ҳастай, мо дар чиёи шумо ҳастай, бите, дар куҷое метӣ, бите. Не, аквай то, что мо дар квартири вай видео снимать кардем. Дар квартири ту видео сним. Мо айдини то рӯза 400 сомон, 500 сомон расход кардем. Мо дар ютуб пул наметиҳам, ки талхат кафидеста боша. Плюс к этому як сутка, якуним сутка мо вақтмоно терять кардем. Ина хай, хутон бигед, ҳамиҷа ки профай, ки нопрофай, бо вай мора угрожать кардеста, суд метем, туда-сюда. Угрожать, угрожать, аквай саг межика, корвон барош рафтан мегирад. Ина болоша бухона, чӣ навистагем? Боло акхай ё ҳамаш. Ти нависта, бо ма дар роҳӣ кадай охи. Мо ҳамин эфира роҳӣ карда будем, шами хато кардем, ки вай аку гуфтем, будро амуҷа. Мо хонахар ҳастем, мо барои хонахаро вай роӣ кардем, ки уҷо чанд кас гуфта, ки номерошо бинавис, ҳамиҷо ҳозир меоем. Гуфтем, ку барои хонахаро хонаша буфурӯша. Бо мо хеле дили чӣ дорем, ки хонаша қиматтарак буфурӯшада дига одамо, гуфтем. Вай гирифт чум охи. Ино нигоҳ кунед, ин ҳамҷо ман нависагем, ки тахмина, ты на самом деле не человек. Мы со вчерашнего дня вместе с процентами, которые тебе перечислили, 400 сомони потеряли. Я объяснил по-человеческому, что у нас дети, которые нуждаются в моих поддержках. Из-за этого, из-за тебя я потерял неизвестно куда этих 400 сомони. На самом деле, ма и 400 сомонира барои наи мисол гудаком, дар гудаком эконом, хай, экономам ку намекунам дар гудаком. Ҳам 400 сомонӣ ма дар гудаком расход мекардам, вай беҳ набуд, чем 400 сомона такси да бите, перевод да бите, ису бите, усу бите. Бо хай саргардонӣ майлаш. Мо ҳичи нагуфта, болои вайда бо вай хеста инам хеле гапҳоро нависта. Хай, дӯстони азиз, ина худтон бухонед, худтон тамошо кунед, бинед, мнение, фикрҳои худтонро бинависед.